ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. тобовӣ ҷангори вазни ним сабук UFC Диего Лопес боварӣ дорад ки рақиби навбатии Александр Волкановский Мавсар Евлоев шуда метавонад. баъди оне ки Яир Родригес барои муҳориба зидди ман розӣ нашуд, ман боварӣ надорам ки UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. фикр мекунам ки довталаби навбатӣ Мавсар Евлоев мешавад. агар ки Мавсар Арон Пикоро шикаст дода тавонад, пас бо эҳтимоли калон моҳи октябр дар Абу-Даби ӯ барои камарбанд меҷангад. чунки чанд рӯз пеш маълум шуд ки турнир дар Австралия турнири калон намешавад, а балки турнири UFC Fight Night мешавад. фикр мекунам ки муҳорибаи асосии турнир дар Абу-Даби Махачев зидди Маддалена мешавад. ва агар ки Мавсар Арон Пикоро шикаст дода тавонад, пас муҳорибаи ӯ зидди Волкановский дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд, гуфтааст Лопес. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Мавсар Евлоев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 27 июл дар Абу-Даби дар турнири UFC Fight Night зидди Арон Пико мегузаронад ва муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва, ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. варзгари тоҷик Сарвар Ҳомидов аввалин суханҳои худро баъди муҳориба зидди Магомед Магомедов гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. бисёр чизҳо гуфтан мехостум, лекин фикр мекунам ки ягон чиз илова кардан маъно надорад, чунки ҳамаи чиз бе ин ҳам маълум аст. доваро рекорди бебохти маро вайрон карда тавонистанд, лекин онҳо мотиватсия, орзу ва қатъияти маро манъ карда наметавонанд. аз ҳамин сабаб хулосаҳо бароварда шуданд ва ман ба пеш мерам барои расидан ба қуллаҳои нав. ҳар як санҷиш моро қавитар мекунад ва ман барои визовҳои нав тайёрум. дар пеш имкониятҳои бисёр аст ва ман боварӣ дорам ки бо ҳар як қадам ба ҳадафи худ наздик шуда истодаам. ҳар як рӯзи нав ин шанс барои беҳтар шудан ва бештар ба даст овардан аст. сидқан миннатдории худро ба ҳамаи мухлисон ва одамони наздики худ расонидан мехоҳам, ки дар ин роҳ маро дастгирӣ мекунанд. эътимоди шумо ва энергияи шумо ба ман нерӯ мебахшад ки ба пеш ҳаракат карда ба қуллаҳои баланд расум. ташаккур ба шумо ки дар барам ҳастед, навиштааст Сарвар. бале дӯстон, ҳама диданд ки ин муҳориба чӣ гуна гузашт ва ғолиби ҳақиқӣ кист. довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Илия Топурия гуфт ки Ислам Махачев аз ӯ нагурехт, а балки ба сӯи орзуи худ рафт. ростига ман фикр намекунам ки Ислам аз ман гурехта истодааст. ин суханҳо дурӯғ мешуданд агар ман мегуфтам ки ӯ аз ман гурехта истодааст. фикр мекунам ки ӯ аз бисёр вазнкамкунӣ хаста шуд ва ба ӯ визовҳои нав дар кор буд. ана барои чӣ ӯ ба вазни нимёна баромад. ӯ ҳис карда истодааст ки дар ду вазн чемпион шуда метавонад ва ман фикр мекунам ки ин чиз ҳадафи ӯст, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия иқрор шуд вақте гуфт ки Ислам аз ӯ гурехта истодааст. ин суханҳо танҳо барои пеш бурдани муҳориба буд, тамом. ҳамчунин Топурия қайд кард ки ҳоло ҳам бо Махачев ҷангидан мехоҳад. ва биёед дӯстон мебинем ки роҳбари UFC Дана Вайт оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. гӯш кунед, биёед дар аввал интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. Илия нав ба вазни сабук баромад, а шумо бошед аллакай оиди вазни нимёна гап зада истодаед. ӯ нав аз вазни ним сабук ба боло баромад. биёед мебинем ки ӯ дар ин муҳориба чӣ гуна худро нишон медиҳад ва чӣ гуна Ислам баромад мекунад. онҳо ҳар дуяшон дар ҳақиқат бо якдигар ҷангидан мехоҳанд, лекин бояд интизор шуд, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, муҳорибаи онҳо дар ҳақиқат муҳорибаи хеле калон ва дурахшон шуда метавонад, лекин барои ин ба ҳар дуи онҳо ғалаба дар муҳорибаҳои навбатиашон дар кор аст. худи шумо дӯстон боварӣ доред ки муҳорибаи онҳо баргузор гардида метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.